Салом, салом, дӯстони азизу гиромӣ. Имрӯз берун ҳаво хушрӯҳак. Трезек шуда мондестам. Имрӯз ман ош кардестам. Рости гап як ҳафта шуд ки ош накардем. Рӯзи якшанбе ҳафтаи дигари рӯз ош карда будем. Бо имрӯз хостам ош кунем. Пеши амакимшон равем. Рости гап намедонам кай буд рафта будем. Вай ҳафта рафта будем. Як рӯз якбор рафтем, дувбор рафтем, аётам биромада. Ва ҳозир ош кардестам. Рости гап аётам биромада ки шаб нахр тар кунам. Нахр дораму камакакай кати луби гайр алдарашай. Барои ҳамин гуфтам ҳа хай чӣ корда мекунам. Вай истад бе вай мекунем, бе нахр мекунем. Ош сиёша ман ворада бастагӣ ҳастам. Рости гап то оша вақти пиёзаша хурд карданда чанд бор бедор шуда хайрат пиёзаш нафухта. Мана мехаям дӯстони азизу гиромӣ. Дӯстони азиз, яке аз тамошобинон наистанд ки 5 илфар шумо компотсуно намехӯред, даҳан трезада истудай. Рости гап мо ин тобистон бисёр кардем компот вай бо ҳам аз сабабе ки очам дадамшон худшон тоқа хонаи мода ҳама компото ва оқа намехӯранд очамшон. Барои ҳамин ҳамаш хонаи мода истудиянд. Мо ҳар дафъае ки ягон вай кунем ош кунем, ягон хӯроки сахт кунем, умуман гӯем ягон вай шавад агар ҳатман мекушоем мехӯрем. Ҳозир ош кардагӣ ҳастам, ошта низ гирифтам. Пеши плитада мондам ки то ки гармак шавад. Сиёвуш берун ҳаво хушрӯҳак. Шавҳарам кати шамол кати дадамшон ози мебиён гуфтанд. Ҳавои интизор ош уже дам хӯрдагӣ истодай. Биён баъд оша мекашем. Рафтем инҷа хунук сиёвуш. Дӯстони азизу гиромӣ, мо аллакай обед кардем. Ош тайёр шуд. Оша кашидем ва ҳамқа ки дигаш мондак тамом. Ва рости гап як гала карда будам. Фикр кардам ки аз ҳадди баъд бисёр шудак. Ҳоли бо 2 рӯз мехӯрем ки не. Як табақ кашидем. Дадам кати мо умуман гӯем 3 кас. Бо як табақи дига ман ҷада кашидам барои хисрам. Бо як таи дига нон мондам шунам. Ана мехева шавҳарам помидор бодринги свежӣ овардам. Салат кардем. Як донаиш монда тамом. Чӣ хел салати свежи кати ош бамазза аҷоиб буд. Помидор бодринг кати бо ош дигаҳай. Ино дер омадан, барои ҳамин успет накардам видеосъёмка карданда. Тез омадан, тез дастархон парча тез ош кашидем. Соат 1 гузаштак. Ҳозир пеши амакимшон мерем. Дадам намозшона хонда шаванд, баъд мерем. Мана мо биромадем ҳайхони бобош. Сиёвуш дасташда вай зардолуи қоқ. Мана курткачи худаша пӯшидак сиёвуш. Курткачи апаша не. То бисёриҳо жалоба карданд. Чӣ ба сиёвуша курткачи худаша намепӯшонед? Чӣ хӯрдести сиёвуш? ин хобаш гирифта барои ҳавай бенастрени. Соат аллакай 3 шуд. 1 соат шиштем қариб ки ако мерем хона. Хона равем сиёвуша хобонем говорадаю корубори майдачида хонаҳоям бинем ака. имрӯз берун офтоба ки хушрӯ 4 градус. инҷа биё газамша сиёвуши хулигани вабинам бо апаш бо ҳам маҷои ҳамин бачада нависта. Равам апаша ҷанг кана барам фломаструем агарем ки мусур партомшона. мо аллакай ужин кардаем тамошобинони азиз. Qarib qaldı Yavuz.
ва шавҳарама интизор шавҳарам ҳар рӯз дер мебиён ай кор саати 10 шаб гӯем қариб мебиён рафтем бинем кани апаш чико кадаста бо саати 10 шаб мо ҳамин умуман ҳаракат мекунам ки ҷа чӣ гап порядок кардасти бачи ба сиёҳуша рӯҳошта ҳама ҷошта нависти кани ама фломастер ман барам мусор партомша ҳаракат мекунам аз сабабе ки саҳари саати 7 кати мехезанд кӯдако ҳама гӯем саҳари 7 саҳар кати ҳаракат мекунам ки шаб саати 8 дар он хораванд 8 ҷогӯе мепартом ки дурмада хораванд не ки саати 8 ҷогӯе то ман хайхнам монтаж мекунам вай мекунам саат 9 мешад бо саати уже 9:30 мешад ки дадаш мебиён бо гашта мехезанд кӯдако ҳамин кати саат 10:30 қариб 11 мешад баъд хоб меранд саати 7 ба зур мехезанд я аҳвол гӯем Мама, ты как бы легко. Я же очень. Я сделаю, ты мне мешаешь. Хезмураву мегӯен? Да. Но где-то корка доста. Хама як угол даштям ку. Мама. Слушай, мама. Диди, мама. Истумбед дора. Где-то бассейн. Биёр салфеткаи ман кушам роҳота тоза кунам лаба. Где машина иди работать. Оста. Ай поёндар. Сама поёндар. Он где-то. Мама, куда помогать? Да ку? Помогать накунам майли. Худаш мекадай. Бини чико кадай? Бини маҳкам шудай? Ё пур шудай? Раз салфеткаи биёр сиёвуш ман тоза кунам рӯҳоша. Ден Нилуфар имрӯз чӣ хел умничка шудай. Игрушкаҳоша ҷамъ кардестай, порядок кардестай, да? Молодец. Ой, худоба шукр. Молодец. Биё ки ман рӯҳота не тоз кунӣ, аввал рӯҳота тоза кунам, биё. Он так идёт до порядка, очень слабая моя, очень моя слабая, очень сидящая, петушок идёт домой. Травгуш. Ман ҳами қача коғаз шудам, қашери дароз несона кидай. Ман қашери дароза намедонам. Ман дина гуфтам. Кани ҳоз як одам доскаи тоза кара ман рӯҳошо тоза мекадай. Петушок идёт на полянку. Петушок идёт что? На полянке. На полянке. Ман намедонам ин шеъра ягҷо ёфтаи. Ё худаш придумад кадестай. Зайчик что? Вверх. Прыгал вверх. Да, зайчик прыгал вверх. Мама, Молодец. Барак вай мусор партос сиёвуш. Петушок идёт на полянке, очень дальше. Очень дальше. Маша идёт на полянку. Курицу его держат. Иха энергия айгҷо? Иха энергия мегум айгҷо камтар энергиятуна ман да тиен ман чақон шавам. Гу. Мама гу. Биё як хайр хуш кунем, ато ин шеърои шумо кати ба фикрам 10 минут мешад. Як видео. Гу, ба гуфтам ничто. Пати. И что? Нет, это не так. Я же сказала, что давай. Давай. Хай гӯен баъд ман мегум хай. Хай. Майш тамошобинони азиз, хайр.
توبا ها شوفي دايما Buraya bu. مالي خير قلت رامسي أمور Hayır. خير Hayır. خير Ben